Салом дӯстон, дар ин видео мо аз сайти Хитсум пул мегузаронем дар кашлоки Пайрмон ва дар баланси ма ҳозир 8 рубл ва 58 копейка ва ина 18 рубли дигар ба таври автоматик кор кардагиам. Ва ини персонаже ки ма 50 рубл харида будамаш ва 18 рубли дига ма да фоида овард ва барои ки пуломона бигирем синя дахода интихоб мекунем ва ина 18 рубл 1 копейк дар баланси ма гузаштаг ва 26 рубл 59 копейк шидаг. ва ҳозир медурем кашлоки Пайра мебинем дар баланси ма 48 рубл 88 копейка. барои пуломона гирифтан вестира интихоб мекунем ва мора кашлокоро нишон метавад ва ина кашлоки Пайр ма да кашлоки Пайр мегузаронам ва инҷа кашлоки Пайра интихоб мекунем ва ина нависта успешна, яъне пул дар баланси мо гузашт ва она баланси мо 0 шидаг дар ин бозӣ ва пул дар кашлоки Пайри мо гузаштаг ва героя интихоб мекунем ва дар инҷа мебинем ки инҷа дар 0 шидагӣ ва аксар ба таври автоматӣ пул кор кардесай ҳамин сайти мо. ва биё кашлоки Пайра мебинем 48 рубл 88 копейк дар баланси ма ҳай ва браузера обновид мекунем барое ки бибинем ки ҳамин сайт мода пул платид кард ё ки не. ва ина браузера обновид кардем 75 рубл 47 копейк дар баланси мо гузаштаг. ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.